дар прокуратураи вилояти Хатлон нишасти хабарӣ доир шуд. Рӯзноманигорон ба вазъи содиршавии ҷиноятҳо ва дигар масоили мубрам таваҷҷӯҳ зоҳир карданд. Иттилоъ дода шуд, ки дар 6 моҳи соли ҷорӣ 3470 ҷиноят ба қайд гирифта шудааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 146 адад зиёд мебошад. кушодашавии умумии ҷиноятҳо 87.4%-ро ташкил медиҳад. дар нишасти хабарӣ намояндагони васоити ахбори умма ба масъалаҳо вобаста ба ошкоркунии ҷиноятҳо аз солҳои пеш, пешгирии ҳолатҳои дуздии барқ ва нобуд кардани парвандаҳои маъмурӣ, ки дар натиҷа ҷарима ба буҷаи давлат ворид нашудааст, таваҷҷӯҳ зоҳир карданд. таъкид шуд, ҳолатҳое ошкор шудааст, ки масъулони марказҳои санитарию эпидемиологӣ ба ин амал даст заданд. санҷишҳои прокурорӣ дар самти истифодаи ғайриқонунии қувваи барқ самаранок сурат гирифта, дар натиҷа коргоҳҳои истеҳсоли асъори электронӣ баста шуданд. прокурори вилояти Хатлон иброз намуд, ки минбаъд низ мубориза бар зидди ҷинояткорӣ ва ҳуқуқвайронкуниҳо пурзур гардида, назорати риояи дақиқ ва иҷрои якхелаи қонунҳо ба роҳ монда мешавад, то ки волояти қонун таъмин ва сулҳу оромӣ пой барҷо бошад.